Ой, чекалак, а? Фу, ху. Важный. Джисер, конечно. Полный ход. Джина дизайчер хуёз. Ну, госпаршам, мой янты хала. О, надо идти смекну. Что такое? Я говорю, ты знаешь, не пора. Все чёршит. Ну, ситуация. За натуру медрумода мезадаф. Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Мардум созен тинжен. Аллоҳи истонкунад чӣ ҳол дорен? дар киҷо гаштесин? даққи мо дуоро фаромӯш накунем, мо ҳам даққи шумо дуоро фаромӯш намекунем. Канали нави мо метонем подписатсия кунем, канали кӯҳнаи мо дам подписатсия кунем, телеграм канали мо ссилкаша дар описание мемонем, дар комментарий закрепит мекунем, будорин телеграми мо да подписатсия кунем, ҷо беҳтарин видеоро ма мепартом, иншаллоҳ шумо гӯш кунен. ва имрӯза видеои моро фаҳмидем дар бораи чие, нами дар ваҳдат чизе пайдо шуда, мардум хов мондан намондестиян, медаванд, мебуранд, мепаранд, кофтестиян, чӣ кор кардестиян. خلاصه گفتم در این موضوع گپ زنم. این ویدیو را شما دیدین پیش همی موضوع مثال سر کردن من موندم دیدین. با دقت باشین ان الله الله مهربان تمام مسلمانان را در حفظ زمان خودش نگه داره. بیماری‌ها را شفای کامل به فرزندان را صاحب فرزند به نمازها را اهل نماز به تقوا را تقی و روزی نصیب گردونه. آمین یا رب العالمین. خدای مهربان حفظتون کنه. خب برادر عزیز، انا سپانسرای کانال ما را ما فکر میکنم فراموش نمیکنیم. این اینجا میبرویا انا пересечение граница мисол акай бобурҷон қати бе ягон мушкилӣ иншааллоҳ мошинои камфул қати мерен мезгарен миёин амҷа номерошон мебра иншааллоҳ муроҷиат кинем ба боварира ҳастанд границо ҳуян ягон сафсата нахонен ҳеч ка ҳар кас ҳар чи гуфтан мегира инами акара муроҷиат ка занг биза 100% мебара миёрата ака ба боварира ҳастай. хоб бародаро, инами як 3-4 негр пайдо шудан болои бому кришо мебромадиан. хулоса ана мардума дуздӣ мекардианда чӣ кор мекунанд? дуздӣ мекунанд ваё он амо ки мисол чеҳраҳошон ки сиёҳ ки ҳастай ҳаморо рӯз қапидиан. ана мардум ана человек паук пайдо шуда, ана ҷин пайдо шуда. мардак ҳеч нест вай одамай одам чӣ хеле ки нами ягон дузд пайдо мешуд, ягон қишлоқ ягон читона медуздид, ягон кор мекард. ҳамиам ҳамчунина ягон ҷой ягон чи надор. просто сияҳай и просто сияҳай намебинишаш торикӣ да намебини ёрана самдели намебини. унам болоям бом даштагиай ура бимега гумушка бигӣ ҷинай аҷинай намечиай. ҳеч нест одамай мардак. бача одамай просто сияпустай. дуздӣ омадиан медуздан ягон кор мекунан. ҳеч нестай. чӣ дигам воймара гирифтем ки бигӣ человек паук пайдо шуд, бигӣ ки железный человек пайдо шуд. як гапо мегӯем ами бовар ка чӣ дар кори ами паникаи бисёр бесиаҷо шудачки меқапиша тамом мунад қапиденша бурден доден спориденшона ягон ҷои мушкилӣ надора. дуздӣ даромадиан дуздӣ кадай ҷавобша мегадан назди қонун. тамом ҳар хел паника овоза накунен ки ана бигӣ ки наме чӣ пайдо шуд, бигӣ ки и пайдо шуд. мардума метарсонен. бачак ҳама 100% гуфту гапо. ва саволҷавоби моро фикр кардам ки фикр мекунам ки диден саволҷавоби ҳазрат хати чӣ саволе дошта бошен фикр мекунам ҳамунҷо саволотонро менависен. иншааллоҳ мо ҳазрат хати бо ҳамаша тафтиш мекунем, саволотонда ҷавоб мегардонем ба тариқи видео иншааллоҳ мебинен. барои ҳамин подписатсия кунен документ иншааллоҳ шӯхӣ мекунам кам кам. аллоҳ ҳифзтон куна бародари азиз. ба хотири аллоҳ дӯстон медорам. канали нави мо дастгирӣ кунен иншааллоҳ. телеграми модам подписатсия бошен. инами қагапи ча буд ягон ҷину аҷина нестай. одаман сияпустан ай кадом хориҷаи омадагиан дар амҷа кор мекардан. баъдан вақте ки кор кардан кор киш кардан баъдан ба дуздӣ даст задан. дуздӣ ки даст задан бу ҷиноят кардан бигем дастгиршон карден не надоденшона ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. тамом ягон ҷин аҷина человек паук нестай. войма тарсу ваҳу нагирен дарав ана бигӣ ки иш пайдо шуд уш пайдо шуд. аллоҳ ҳифзтон кунад. салому алайкум ва раҳматуллоҳ.